ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар Қазоқистон чӣ гузаштасе ба ҳамаи мо шумо маълум аст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаи мо таъқиб мекунем, пай дар пай тамошо мекунем ва мебинем ки чӣ гапҳо аст. ва вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон барои тамоми шаҳрвандони худмон ки дар Қазоқистон ё ин ки сафар ба Қазоқистон доранд, ҳатман як муроҷиатнома дорем, мехонем барои ҳамаи кадоме ки ният ба Қазоқистон рафтан ё ин ки дар Қазоқистон ҳастанд чӣ бояд кард, ҳамаашро пурратар мефаҳмонам барои ҳамон нафароне ки Қазоқистон раҳ киянд ё ин ки дар Қазоқистон ҳастанд. барои ҳамо фаҳмидан аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки лайк монен ва дар имо ватсаптон поделиться кунед. баъдан мешинем ба ҳазур тамошо мекунем. ҳозир ман пурратар мефаҳмонам ин хабари аниқ, дақиқ ва яъне бигем аз тарафи вазорати корҳои хориҷӣ аст. вазорати корҳои хориҷӣ иттилоъ медиҳад ки сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Нурсултон ва консулгарии генералии кишвар дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон ба таври муқаррарӣ фаъолият менамояд. бо дар назардошти амалҳои ғайриқонуние ки дар баъзе аз шаҳру вилоятҳои Қазоқистон дида мешаванд, аз шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар қаламрави он кишвар қарор доранд хоҳиш мегардад то ҳушёриро аз даст надода аз ҷойҳои серодам каноргарӣ намоянд. яъне ки дӯстони азиз, дар ҳар ҷое ки мақсад ба истилоҳ талпа мегем, яъне ки одамои зиёдай ай ҳамонҷа худдорӣ кунем. мақсад шаҳр нест ки дарони ҳамонҷа диромада худтона олуда кунем. ба шаҳрвандони Тоҷикистон ба исрор тавсия дода мешавад ки дастуру ҳидоятҳои ҷоригардидаи низомии фавқулодаро дар қаламрави Қазоқистон қатъиян риоя намоянд. хаиша фаҳмиден, ҳамамон бояд риоя кунем. ҳар нафаре ки дигар давлат меравад бояд қонуну қоида инҷора риоя кунем. дар сурати ба мушкилӣ дучор гардидани шаҳрвандони Тоҷикистон, онҳоро зарур аст ки фавран ба телефони шабонарӯзии сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Нурсултон +7 717 22 40 929 хабар диҳанд. замон аз шаҳрвандони Тоҷикистон изҳори хоҳиш мегардад ки аз сафар ба Қазоқистон то пурра ба эътидол омадани вазъ худдорӣ намоянд. яъне то ба худ омадани ҳамон давлат бояд мо сафар накунем. ва дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар видео лайк монанд ки дигарҳо бибинанд ва хабардор шаванд. ҳозир аз телевизиони Тоҷикистон ҳам видео ҳастед, тамошо мекунед. 5 январи соли 2022 суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон, раиси шӯрои амнияти дастҷамъӣ, созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Никол Пашинян баргузор гардид. зимни суҳбат Никол Пашинян ба Эмомалӣ Раҳмон дар бораи муроҷиати расмии узви шӯрои амнияти дастҷамъӣ, созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев дар бораи расонидани кӯмак аз ҷониби кишварҳои узви созмон дар бартараф намудани таҳдиди ба миён омада маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон омодагии ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. суҳбат дар рӯҳияи созанда баргузор гардид. 6 январи соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. роҳбарони давлатҳо рафти иҷрои тавофуқоти дар доираи дуҷониба ҳосилшударо баррасӣ карда, пейромони масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор намуданд. сарони ду кишвар вазъи кунуниро дар ҷумҳурии Қазоқистон муҳокима намуда, изҳори умедворӣ карданд ки оромӣ ва тартибот ҳарчи зудтар барқарор хоҳанд шуд. Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев омодагии худро барои таҳкими ҳамкориҳо ки ба таъмини сулҳу амният ва субот дар минтақа равона шудааст таъкид намуданд. 6 январи соли 2022 бо ташаббуси ҷониби Қазоқистон суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев баргузор гардид. сарвари Қазоқистон ба ҳамтои тоҷики худ дар бораи вазъ дар кишвар ва тадбирҳои аз ҷониби роҳбарият барои ба эътидол овардани он андешаронӣ маълумот доданд. Эмомалӣ Раҳмон аз талошҳои роҳбарияти Қазоқистон ҷонибдорӣ намуда, изҳори умедворӣ карданд ки тавассути муколама барқарорсозии суҳбат ва тартиботи ҳуқуқиро
имконпазир хоҳанд намуд. Президенти Тоҷикистон омодагии ҷумҳуриро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ тибқи уҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар фармон медиҳам. солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 6 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри душанбе 6 январи соли 2022 мардум хушҳолӣ кардастанд. чӣ? Ama Kazakistan olmadı. نه حاضر یاد دقیقه کردم یک کادر گیرمش بعد